ҳунарро беҳуда ба баҳри бекарона шабоҳат надоданд, зеро ҳар нафаре ки вобаста ба табу завқи худ шино мекунад дар ин баҳр ҳатман ки аз умқи он садаферо ба даст меорад, яъне ҳатман соҳибҳунар мегардад ва албатта ки соҳибобрӯ. Аз ин рӯ низ барномаи меомӯземро дар мавзӯи қонуннавозӣ имрӯз мехоҳем манзури шумо гардонем, то ин ки омӯхта бошед ва ё ҳадди ақал дониста бошед ки қонун аз чанд қисматҳо иборат аст, барои чӣ пеш аз ҳама пешбинӣ шудааст ва албатта ки чӣ гуна меомӯзанд онро дониста бошед. дуруд мегӯем бароятон дӯстони азиз. Мо имрӯз боз ҳам рӯбарӯи Ёсуман Шокирова нишастаем, мутриби ансамбли чамани филармонияи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон. салому дуруд бори дигар. дуруду сипос ба шумо ва ба бинандагони телевизиони Сафина барномаи Меомӯзем. ташаккур, чун бори дуюм аст мо шуморо дар барномаи Меомӯзем даъват дорем ва аз шумо сипосгузорем ки бори дуюм низ шумо ба мо розӣ шудед, даъвати моро пазируфтед ва имрӯз бошад мехоҳем чӣ хеле гуфтем аз рӯи он ихтисосе ки хатм кардед, яъне омӯзиши қонун барнома таҳия кунем. албатта мо боварии комил дорем ки ҳадди ақал дарси аввалро имрӯз меомӯзем. саломат бошед. дар оғоз моро бо қонун шинос кунед. саломат бошед. вале боз қайд кунед ки чаро маҳз қонун номиданд? ташаккур. сози мусиқии қонун дар адабиётҳои тоҷикона ба номи шоҳруд омадааст, яъне ки дар китобҳо, дар маҷаллаҳое ки дар Тоҷикистон нашр мешаванд, асосан бо номи шоҳруд маъмул аст. лекин таърихи сарчашмаи пайдоиши сози мусиқии қонун аз Самарқанд шурӯъ шудааст дар асрҳои нӯҳи пеш аз милод аз ҷониби Абуҳафси Суғдӣ аввалин маротиба сохта ба истифода дода шудааст ва навозандаи аввалини он бону ба ҳисоб меравад, яъне ки духтар аввалин шуда ин сози мусиқии бисёр ҳам қашангу зеборо аввалин маротиба ба даст гирифтааст ва навохтааст. ва чӣ хеле ки мебинед, сози мусиқии қонун аз торҳои зиёди маҳин иборат аст. ҳоло ки дар дасти ман сози мусиқӣ аст, аз 75 торҳои маҳин иборат буда. ва ҳар якта қонун ҳамин қадар тор доранд ё ки ҳар хел? вобаста ба октаваҳо мегӯянд, вобаста ба ҳамон нотаи ҷогишавии онҳо баъзан мешавад ки аз 75 камтар 72 то бошанд. сози мусиқии қонун аз ҷузъҳои зерин иборат аст, яъне ки чӣ хеле мебинед, аз тарафи дасти чапи ман гӯшакҳо ҷойгир ҳастанд. 75 сим бошад, агар 75 гӯшакҳо васл шудаанд, яъне ки вобаста ба симҳо шумо ҳар якто симро дар алоҳидагӣ ҷур мекунед? бале, дар алоҳидагӣ ва дар ҳамин ҷо гӯшакҳо васл шудаанд, ба ҳаминҳо ҷур карда мешавад. ва ин чӣ хеле ки сухан дар бораи гӯшакҳо рафт, ман ин асбобе ки ном дорад, калид ном дорад. Калиди қонун ки асосан бо ҳамин калид ҷур карда мешавад сози мусиқии қонун. ба калид монанд аст? бале, шаклаш низ ба калид монанд аст, аз металли сахти оҳанин ё ки чӯян омода мешавад. аксаран бо мис низ омода мешавад. хело ҳам суфта ва вазбин ҳам ҳаст. баъдан чӣ хеле ки мебинед, дар ин ҷо регистрҳо мегӯянд. регистро масалан барои диез бемол кардан, барои ним октава, як октава пасту баланд кардани нотаҳо истифода мешавад. ман ин оҳанакҳое ки дар ин ҷо васл шудаанд, дар ин қонун асосан аз 4 регистр иборат аст. баъзе қонунҳо ҳастанд ки аз 2 регистр иборатанд. вале он қонуне ки имрӯз мо дар ҳамин шакл дар даст дорем низ бисёр истифода мешавад? бале, серистифода аст. бо ин сози мусиқӣ низ бисёр оҳангҳои ҷаззобро низ иҷро кардан мумкин аст. биед дар ана ҳамин ҷо як оҳанги бисёр зеборо пешниҳоди бинанда мегардонем ва баъдон боз ҳам омӯзишро давом медиҳем. саломат бошед. ман мехостам дар ин фазои зебои диёрамон як оҳанги ҷаззоберо ки бо номи сарзамини ман маъмул аст ва ин асосан
оҳанг нест, лекин бо суруд матнҳои худро дорад ва мехостам барои бинандагон онро оҳанги ҳамин сурудро иҷро карда бошам. اکنون میگفتید که چگونه آموزشش رو به راه ماندند، یعنی درس اول چگونه است، چه را ما باید دانیم؟ پیش از اونه که درس اول رو با شما آغاز کنیم، هرچند که درس اول میگوییم لیکن در این درس اول نمیتوان همه نازکی های این ساز رو یا که افشا کرد یا که بیان کرد نمیتوان در یک درس همه اون رو آموخت، لیکن کوشش میکنیم که کمی معلومات درباره ساز موسیقی قانون یا که شاهرود شما داشته باشید. و درس اول خیلی که میگویند از همه معمولترینش از گامه ها آغاز می شود. وقتی که انسان گامه ها را یاد گرفت از همین نازکی های اسباب باخبر می شود. ساز موسیقی قانون از سه نوع اکتاو عبارت است، یعنی که اکتاو یکم، دوم، سوم و اکتاو نیم اکتاوی که نوته های دو ره می رو در بر می گیرد. مثلا من اکتاوی دوم به گامه ها رو اجرا کردن ممکن است. خیلی که در ساز موسیقی رباب آموخته بودیم در یادتون باشد، گامه ها رو اجرا کرده بودیم، در این هم همین خیلی است. نوته دو، بله آزاد بیان کردن گرید. دو ره دو سی لا سول فا می دو. میخوای میرود. خیلی شما باید وای کنم اشتراک های اول رو آموزونیم بعد میگذاریم. شما آماده هستید برای داشتن قانون؟ کوشش میکنیم. عادتا بینندگان گرامی برای داشتن ساز موسیقی قانون کرسی بسیار هم قلای لازم است که پایها راست باشد. در وقتی راست نشستن قانون نیز راست می شود و خیلی هم براحت نمی افتد و نوازنده خود را آزاد حس می کند. آسته می گیرین. حرکت کنید، دستای شما، انگشت شما در گوشک ها نزند برای که نفراد جورش. خیلی که میبینین علاقه قانون در دستی شاگردی عزیزم هست. من این از نخنک هایی که از شاخ آهو آماده شدند بسیار هم مستحکم هستند. بله از شاخ آهو آماده شدند، خیلی هم نادر هستند، لیکن در زمان معاصر این رو از پلastماسه های سخت نیز آماده میکنند. من این دو نخنک هایی که در دستم است از میز آماده شدند. مرحمت برای مستحکم نگاه داشتن میزراب ها در انگشت ها. اینش را زنید خیلی نگاه داره. کمتر داخل تر دراریم میزراب رو. من این میزرابی که بله یعنی چسبونیم به دستمون. بله. و پیش از همه دوستان عزیز باید قید نمایم که برایم داشتن قانون حالا یک درس الهیده است، زیرا ما باید موازنت را نشان دهیم
ин ба ягон ҷое такя намекунад, танҳо мо болои зонуи худ мегузорем, яъне нафтат мувозинатро нигоҳ доштанамон зарур аст. анакнун чӣ хеле ки қайд карда гузаштем, гаммаҳоро дар октави дуюм бояд иҷро намуд. Ана ҳамин ҷо. Баро ки фурсат ҳам ғанимат аст. Октави дуюм ана аз ин нотаи до сар мешавад. Шурӯъ мешавад. Бале. мана хел шавад. ангушти якум бо ангушти дуюм хел расида гузарад. Ҳатман. бале. мана аз ин октави дуюм мана октави до, ре, ми, фа, сол, ля, си, до, си, ля, сол, фа, ми, ре, до. не, до, ако до, си, ля, сол, фа, ми, ре, до фароид. бале. анаку до омаде? кам шудост. Бо шикастанҳо. мешавад. бад нест. до, ре, ми. оҳиста. тез не. бо шитоб не. офарин. якта. гуфта иҷро кунед ба шумо. до, ре, ми, фа, си, до. ашуд. бофроид. до, си, ля. бархӯрда садои як нотаро доданаш лозим. бале. баъд вақте ки шумо мезанед, бояд мобайн бошад, на ин ки пеши регистр не. масофаро бояд риоя бояд кард. до баромад. бале. офарин. метавонед ин машқро, амигамаро дар октави сеюм иҷро кунед. яъне аз куҷо? яъне ки аз ман до, ре гуфтем ку дар инҷо. дар октави сеюм низ ана инҷо ҳаст. до, ре. аз аминҷо фарқро метавонед. баъд наздики регистр набаред. дастон ӯстар бошад. бале. офарин. анҷо. не, до баромадед, баъд фароид. аз до фароид. до, си, ля, сол, фа, ми, ре, до. бале. фа, ми, ре, до. кане гуфта кун. до, ре, ми, фа, сол, ля, си, до. не, бо до, си, ля, сол. офарин. мешудаст ку. яъне мо ангуштонро ҳарчи бояд машқ донем. бале. бояд ки омӯхта шаванд ва одат кунанд ва озод бошанд. бале. яъне мо на ин ки дар бораи чӣ гуна нохун задан, балки дар бораи чӣ гуна овози тоза барояд бале, дуруст. ин амалҳо бояд ки автоматӣ иҷро шаванд. фаҳмон. ҳамаш аз машқу тамрин вобаста аст. хуб, бед як мусиқии дигарро манзури бинанда гардонем. бошад. бисёр ҳам садои хуш дорад. саломат бошед. оҳанги дигаре ки бо сози мусиқии қонун иҷро мешавад ном дорад дар олами зебоӣ. дар олами зебоӣ ки мо ҳозир қарор дорем, аз ин илҳом мегирем, баъд онро иҷро мекунем. асосан ин оҳанг ба таври суруд сароида шудааст ва ин оҳанг аз ҷониби шарофиддин сайфиддинов эҷод шудааст. беҳтарин.
воқеан ҳам танҳо торҳо айни ҳол боис гардида ки мо ба олами зебоӣ ворид шавем дар фикрҳои худ, андешаҳои худ, яъне тахайюлоти худ. инро бибинед ки як ҳамин қонун, як оҳанги ҳамин қонун, садои қонун метавонад ки ин қадар як суруди комилро гӯем, оҳанги комилро ба гӯшҳои мо расонад. бале дуруст. яъне бисёр ҳам зебо аст. Умуман асбобҳое ки торӣ ҳастанд бисёр зебо мебошанд. дарси аввал аз гамаҳо иҷро шуд. Ман мехостам акнун штрихҳои гуногунро дар сози мусиқии қонун иҷро карда бошем. вақте ки гама иҷро шуд, гамаҳои яговоза, акнун мегузарем ба гамаҳои дуовоза. метавониста бошад? албатта метавонед. ин ҳам хеле осон аст. дарсе ки дар рубоби қашқарӣ дар дафъаи дигари барнома сабт шуда буд, аз ҳамин дарсҳо иборат буд ва ман умедворам ки шумо он дарсҳоро фаромӯш накардаед, дар хотир доред. бале таҷриба нест, аммо ки дар хотир ҳастам. мана ҳозир октаваи сеюм истифода кунем. хубтар ба фикри ман октаваи сеюм бисёр ҳам садои баландтар дорад нисбат ба октаваи якум ва дуюм. ба ин хотир октаваи сеюмро интихоб мекунем барои машқӣ. торҳояш кӯтоҳтар аст, вале садояш баландтар аст. бале сабаби асосии дигари садо баланди октаваи сеюм аз он иборат аст ки дар ин октаваи сеюм торҳои бисёр ҳам нафис ҷойгир ҳастанд. дар октаваи якум ва дуюм бошад торҳои ғафстар. бале ба ин сабаб фарқиятҳои асосии онҳо аз ҳамин чиҳо иборат аст. манаи октаваи сеюм ба оғоз мекунем. чӣ қадр ки гамаҳоро машқ кардем, акнун штрихҳоро ду маротиба ҳамин нота навохта мешаванд. ба ин хотир штрихҳои дуовоза ном мебаранд. яъне ба як тор дуборан гӯш задан. бале как шумо навохтед, аз штрихҳои яговоза истифода кардед масалан. бале дуруст. ин бисёр ҳам сода аст, осон аст, лекин барои машқи тамрин инҳо бисёр ҳам аҳамияти калон доранд. вақте ки аз нотҳо истифода мекунем, масалан вақте ки нотаи доро мо садо мекунем, набояд ки ба нотаи ре ҳамсадо шавад. яъне ки вақте ки доя мо менавозем, бояд садои до тоза барояд. ду бор садо диҳад. бале фаҳмо. иҷро мекунед? кӯшиш мекунам. марҳамат. аз рӯи октаваи сеюм ду маротиба нохун занем ба ҳар нота. ду маротиба гуфтем. бале ду маротиба вақте ки ангушти ишорати бояд зада гузарад. кане до офарин. акун фароид до не до си ля ре до офарин. до си офарин. хеле хуб. акнун мегузарем ба вай штрихҳои сеюм. се маротиба. бале ангуштро ҳаракат кунам. бале офарин. ба фикрам ба шумо писанд омада истодааст. амихене шавқовар аст. бале аз оҳдаи як кор мебароӣ. ин албатта илҳомбахшанда аст. ҳамин офарин гуфтанҳои устод низ мебахшад. саломат бошед. акнун штрихҳои чоргонаро истифода баред. бале офарин.
5 مراتبگی بارز. کفرین. ریز بودنش رو حس نکردم. حس نکردیم لیکن در همین روند مشق کردن می شود حاصل. انا همین تمرین رو ما هر چی زودتر اجرا کنیم میگن که ریز حاصل می شود. راست دیگه من احساس نکردم ولی این البته با مرور زمان پیدا می شود. البته گویم هنر مهارت زیرا که در یک درس خیلی اول قید کردیم ما نمیتوانیم تمام این نازکی ها رو از خود نماییم ولی به هر صورت به شما عرض سپاس میکنیم چون که بسیار چیزها را دانستیم بسیار چیزها را آموختیم و باز هم گمان میکنم در آخر که عینی حال قرار داریم در آخری برنامه خوب میشد یک آهنگ دیگر را پیشنهادی بیننده میساختیم. باشید سلامت باشید. آهنگ دیگر نام دارد رقص بخاری. بیت پیش از آنه که این آهنگ را ما پیشنهادی بیننده میگردانیم با بیننده خیر خوش کنیم. دوستان عزیز زمانی برایتان خانه آباد تنیسیحت و همین گونه عالمی زیبا را تمنا میکنیم و اینجا با پیشنهاد یک آهنگ بسیار هم دلنشین برنامه امروزه میآموزیم را جنب بست میسازیم.